ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорун Теҷи. Дар навори имрӯза мо мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоҳисон барои шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка биҷиқен, видеоро то охир тамошо кунед. Дар навори имрӯза инам хе мошинои бародаро беҳтарин мошинои арзонам ҳастанд. Нархи мошино сар мешаванд 8000 сомон. шумо дар комментария нависонда будед, ҳаваи мошиноам дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. Видеоро то охир тамошо кунед ва фикротонро дар комментария нависед. Чӣ хели мошино дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. Якум мошини фурӯшӣ Мерседес Сечка. соли бароришаш 98. Объем мотор 1.8. сӯзишворияш газ ва бензин. Коробка передач механик. Перевод задний. Кузаш седан. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад. Документашам 100%. Нархаш 6000 сомон. Агар касе харидори аниқ бошад, савдо дар пеши мошин када мешавад, мега бародаро. Агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария ҳатман нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави мошинои фурӯшӣ мешавад. Дар канал обуна шавед. дуюм мошини фурӯшӣ грузовик Hyundai Portal. соли бароришаш 2003. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад. фақат мешинӣ ҳай мекунӣ, мега бародаро. нархаш 65000 сомон. алиш мешавад, мега ба спринтер. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм скутери фурӯшӣ. соли бароришаш 2006. объем куб 125. скутер дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. состояниш 100% бародаро, навай, мега корейскай. срочно фурӯхта мешавад, мега. нархаш 4500 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳибаш дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106. соли бароришаш 88. объем мотор 06. сӯзишворияш бензин. коробка передач механик. перевод передний. кузаш седан. свет сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, мега. нархаш 8000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2199. соли бароришаш 99. объем мотор 1.5. сӯзишворияш бензин. коробка передач механик. перевод передний. кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад. яксола документ дорад. мошина фавран фурӯхта мешавад. нархаш 10000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мекунем, меган. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114. соли бароришаш 2005. объем мотор 1.6. сӯзишворияш бензин. коробка передач механик. перевод передний.
кӯзаш хачибек, светаш сафед. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Нурак. Состояниш 100% бародаро. 4 диска қатъи балондош пачкай. Мошин ягон дард надорад. 1 сола тонировка дорад. Документош бичидагай. Нархаш 27000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад, мега соҳибаш. Агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110, соли бароришаш 99, объем мотор 0.6, судушёрияш бензин, коробка передач механик, перевод передний, кузаш седан. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Состояниш созай бародаро, ягон дард надорад. Мошинча тозаакай, салонишам тоза, 1 сола документ дорад. Нархаш 11000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, савдо дар пеши мошин карда мешавад. Агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ BMW тройка, соли бароришаш 2001, объем мотор 2.5, судушёрияш газ ва бензин, коробка передач механик, перевод передний, кузаш седан, светаш серебристый. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад. 1 сола тонировка дорад, 1 сола документ. Аккумуляторишам нав, контейнериш 100% кор мекуна. Задагӣ пусидагӣ надорад мега. Мошина срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 50000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. Агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ грузовик Daewoo Labo, соли бароришаш 2006, вагони, мотор простой. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад. Фақат мешини ҳай мекунӣ. Состояни балондошам 100%. Нархаш 45000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. Агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирии мо дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария нависен. Чӣ хеле мошино дар шумо даркорай, дар комментария нависен. Мо ҳатман дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. Шумо моро дастгирӣ кунед, видеоро падилиса кунед, лайк монед, беҳтарин комментария нависен. бародаро, хай бародаро, ҳама саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай бародаро, то видеоҳои оянда. хай.